пешгуфтор. аз боиси мухолифати ақоиди динӣ, баҳсҳои сиёсӣ ва муборизаҳои беохир баҳри ҳокимият садсолаҳои 13 дар Анатолия басо пуршиддат буд. дар ғарб, дар роҳ ҷониби Байтулмуқаддас, салибдорон Константинополро тасарруф ва ғорат намуданд. ин боиси барҳам хӯрдани давлати бузурги Рум, Византия гардид. дар шарқ, таҳти сарварии доҳии пурдаҳшату тавоно, Чингизхон лашкари муғулҳо бо суръат ба пеш ҳаракат дошт. дар марказ, дар ҳоле ки Рум баҳри баргардондани қудрату тавоноии пешин талош меварзид, қабилаҳои турк задухӯр доштанд. ин замони нобасомониҳои басо бемисле буд ки насрониён бо насрониён, насрониён бо мусулмонон, мусулмонон бо мусулмонон меҷангиданд. куҷое назар афканӣ, дар ҳама ҷо нифоқ, бадбинӣ, зулму ситам, яъсу ноумедӣ, болои ин тарс аз оянда. миёни ҳамаи ин нобасомониҳо донишманди маъруфи ҷаҳонии ислом Ҷалолиддини Румӣ зист дошт. ӯро ҳамчун Мавлавӣ ном мебурданд, зеро дар худи куния ва атрофи он ҳазорҳо шогирдону ҳаводорони хешро дошт. ҷамъи мусулмонон ӯро ситораи раҳнамо мешумурданд. соли 1244 Румӣ бо дарвеши ҳарҷугард Шамс вохӯрд ки бо рафтори ғайриоддӣ ва гуфторҳои бидъатонааш фарқ мекард. ин вохӯрӣ ҳаёти ҳардуро куллан тағйир дод ва айни замон ба дӯстии қавӣ ва басо ҷонибкипасон суфиён дар садсолаҳои баъдина ба иттиҳоди ду уқёнус баробар донистаанд оғоз бахшид. бо ин одами аҷиб вохӯрда, Румӣ аз самти асосии таълимоти худ канор рафта, шоири пурэҳсоси тасаввуф, роҳнамои муҳаббат ва бунёдгари рақси ҷунунии дарвешон гардид. замони дар мафкураҳо таассуб чуқур реша давонда ва мухолифату бархӯрдҳои ба он вобаста, Румӣ баҳри маънавиёти умумии одамӣ бефарқияти дину мазҳаб меистод. ба ҷои ҷиҳод, яъне ҷанг бо кофирон ки он замон ва ҳоло ҳам бисёриҳо ба он тарафдоранд, Румӣ тарафдори ҷиҳоди ба ботин равона, мақсадаш ҷангидан ва мағлубияти ман, яъне нафси хеш буд. на ҳама чунин ғояро тарафдор, ҳамчунин на ҳама қалби худро баҳри муҳаббат мекушоданд. робитаи маънавии Шамс ва Румӣ боиси пайдоиши ҳар гуна мазамату сарзаниш, качфаҳмӣ ба ҳамла гардид. онҳоро намефаҳмиданд, ба онҳо бахилӣ доштанд, онҳоро ба ахлот баробаркунон билохира ашхоси наздик фурӯхтанд. ҳамагӣ 3 сол пас аз вохӯрӣ ба таври фоҷиавӣ онҳоро аз ҳам ҷудо намуданд. лекин ин анҷоми қисса нест. дар асл ин қисса анҷом надорад. ва акнун пас аз 800 сола рӯҳи Шамс ва Румӣ ҳанӯз ҳам зинда ба куҷои миёни мо мечарханд. қотил. Искандария, ноябри соли 1252. бечора мурда хобидааст. болояш қабати оби сиёҳ меистад. дар чашмони бинои ӯ чун ду ситораи сиёҳтоб аз осмон бо нигоҳи хашмгин куҷое наравам маро таъқиб доранд. акнун ман дар Искандария қарор дорам ва саёҳаткунон аз хотироти ҷонгудоз, аз нолаю афғонҳо дар гӯш, аз доду фарёди охирине ки пеш аз қатъи нафаскашӣ ӯ баровард, охирин бубахш гуфтани одами қатлшуда, умед дорам халос ёбам. ҳине ки касеро ба қатл мерасонӣ, чизе аз одами кушташуда ба ту мегузарад. охирин нафас, ишора. ман инро лаънати қурбоншуда меномам. ин чизе ба ту часпида, зери пӯст, ба дилат даромада, дар ботинат мезияд. одамоне ки маро дар кӯча мебинанд, аз ин хусус намедонанд. ба ҳар ҳол, ман дар худ
аз одамоне ки куштаам чизе дорам. ман онҳоро дар гардан чун ороиши ноаён мебарам. расиши вазнинии онҳоро ба ҷисмам эҳсос мекунам. ҳарчанд ин чандон писанд нест, бо чунин бор зистан одат кардам. ҳатто онро чун як қисми кори худ мепиндорам. аз замоне ки қобил ҳобилро ба қатл расонд, дар ҳар қотил одами куштаи он нафас мекашад. ин барои ман навигарӣ нест. ман аз ин ҳатто хафа ҳам нестам. дигар хафа ҳам нахоҳам шуд. пас чаро баъди охирин куштор ба худ омада наметавонам? он дафъа ҳама дигар хел буд. аз оғоз ҳама кор нодуруст сурат гирифт. масалан, ман чӣ тавр супориш гирифтам? ё ба таври дигар гӯем, кор маро чӣ тавр ёфт? оғози баҳори соли 1248 ман дар хизмати кадбону, соҳиби фоҳишахона, занмарди маъруф бо хислатҳои ҷанҷолии хеш дар куния қарор доштам. вазифаи ман зери итоат нигоҳ доштани фоҳишаҳо ва ором намудани мизоҷони саркаш маҳсуб меёфт. он рӯзро тавре дар ёд дорам, ки гӯё дирӯз буд. ман фармон доштам. мебоист фоҳишаеро пайдо намоям, ки баҳри дарёфти худо аз ин макон фирор карда буд. ин гуна паричеҳраҳо борҳо диламро пора кардаанд. пас ман хеле дар ғазаб будам. ӯро дарёфта ният доштам афташро чунон дигаргун созам, ки ягон мард ғайрати ба он наздикшавиро надошта бошад. зани беақл қариб ба даст меафтод, ки пешам мактуби пурасроре пайдо гардид. омӯзиши савод бароям муяссар нагардид. пас мактубро мадраса назди толибилме бурдам. пул додам, то ин ки хонда барояд. маълум шуд, ки мактуб бемуаллиф чунин имзо доштааст: чанд нафар диндорони ҳақиқӣ. аз сарчашмаи боэътимод маълум шуд, ки аз куҷо ту омада ва пеш ба чӣ кор машғул будаӣ. навишта шуда буд дар он: ту собиқ узви иттиҳоди қотилон маҳсуб меёбӣ. ҳамчунин ба мо маълум гардид, ки пас аз марги ҳасан ибни сабо ва дар маҳбас хобидани сарварони шумо иттиҳод мисли пешина вуҷуд надорад. ба куния омада худро аз ҷазо раҳонидӣ. акнун туро лозим аст доимо пинҳон шуда гардӣ. аз мактуб аён гашт, ки хизматрасониҳои ман аз рӯи кадом коре ба таври таъҷилӣ лозим шудааст. ҳамчунин бовар мекунондам, ки барои кор дастмузди хуб маро интизор аст. пас таклифписанд бошад, метавонам ҳангоми фарорасии торикӣ ба фалон майкадаи дар шаҳр маъруф ҳозир шавам. он ҷо мебоист паси мизи ба тиреза наздик, пушт ба дар, бо сари хам, ки на танҳо фаршу дида тавонам, нишинам. пас он назди ман нафаре ё як чанд кас нишаста дар хусуси кор маслиҳат мекарданд. аз эшон маълумоти лозимиро мебоист дастрас намоям. ҳангоми ҳозиршавӣ, суҳбат ва рафтани онҳо набояд сарамро бардошта ба чеҳраашон нигарам. мактуби аҷиб. умуман ба чунин нағмаҳои фармоишгарон ман одат кардам. солҳои тӯлонӣ ашхоси зиёд маро киро намуда, аксаран мехостанд номашон пинҳон монад. аз таҷриба медонистам, ки ҳар қадар фармоишгар номи худро паноҳ мекард, ҳамон қадар ба қурбонӣ наздик аст. лекин ба ман дахл надошт. вазифаи ман куштан ва суолдиҳӣ кори ман нест. аз замоне аламутро тарк кардам, худам чунин ҳаётро интихоб намудам. дар ҳар ҳолат ман кам суол медиҳам. чӣ лозим? ҳар кас ақаллан як душман дорад, ки мехоҳад аз он халос ёбад. он чизе ки одамон худ намекунанд, маънои онро надорад, ки онҳо кушта наметавонанд. дар асл ҳама ба ин кор қодиранд, бе истисно. танҳо одамон намефаҳманд то вақте ҳодисае рух надиҳад. онҳо фикр мекунанд, ки гӯё ба куштан қодир нестанд. аммо кор танҳо ба равиши сурат гирифтани он вобаста аст. гоҳо як ишора қодир аст, ки
одам аланга гирад. қаҳру ғазаби беғараз, баҳс, тасодуфан дар ҷои нолозим, дар вақти нолозим пайдо шудан ба фалокат анҷом меёбад. ҳарчанд ин гуна қотилонро ҳама одамони хуб ва некрафтор мешумурданд. ҳар кас кушта метавонад, лекин на ҳар кас қодир аст одами ношиносро бепарво ба қатл расонад. ва дар ин ҷо ман лозим шуда мемонам. кори ифлосро ба ҷои дигарон ман анҷом медиҳам. ҳатто ба офаридгор дар корҳои дунёдориаш чун ман нафаре лозим шудааст. ва ӯ фариштаи марг Азроилро баҳри муайян намудани андозаи ҳаёти инсонӣ вобаста кардааст. одамон аз ӯ метарсанд, нафрин мекунанд ва дидан намехоҳанд. ин беадолатист нисбати фаришта. умуман ин олам на чандон бо адолат аст. бегоҳ ба майкада раҳсипор шудам. мизи назди тиреза бо одаме ки чеҳрааш из дошт ва сахт мехобид банд буд. сароғоз хостам ӯро бедор сӯзаму ба дигар ҷо барои хобравӣ фиристам. лек бо майзадаҳо ҳеҷ гоҳ намедонӣ ки онҳо чӣ гуна рафтор мекунанд. ман бошам ҳавсалаи ҷалби диққати дигаронро ба худ надоштам. ҳамин тавр паси мизи дигар каме дуртар аз тиреза нишастам. чандон вақти зиёд нагузашта дар майкада 2 нафар ҳозир шуданд. онҳо аз 2 паҳлӯям нишастанд то ин ки чеҳраашонро набинам. хайр ба чеҳраашон чаро нигарам? бе ин ҳам дарҳол пай бурдам. онҳо хеле ҷавон ва ба он қадаме ки нияти гузоштан доранд чандон омода нестанд. тавсияҳо дар бораи туолист? сухан гуфт яке аз эшон ки овозаш на эҳтиёткорона балки хавотиромез мерасид. ба мо гуфтанд ки ту аз беҳтаринҳоӣ. гуфтораш ғалатӣ менамуд вақте инро баён дошт. лек табассумро ба худ равон надидам. бароям ошкор шуд ки аз ман тарс доранд. ин бошад тамоман бад нест. умуман тарси сахт медоштанд. барои фиристоданам ба анҷоми чунин кор ҷуръат намекарданд. бале, ман беҳтаринам, таздиқ намудам ман. аз ин хотир маро каллаи шағол ном мебаранд. ҳеҷ гоҳ фармоишгарони худро фиреб надодам. гарчи вазифаи аз имкониятам берунро наздам гузошта бошанд ҳам. пас нафари дигар ба сухан даромад. гӯш кун, як одамест ки ба худ аз ҳад зиёд душман пайдо кардааст. аз он рӯзе ки дар шаҳри мо пайдо шудааст, ӯ танҳо бадбахтиҳо меорад. ҳарчанд мефаҳмонем, гӯш намекунад. вай тамоман сарҳуй шудааст. дигар илоҷ надорем. боз ҳамон дарди ҳарина. ҳар гоҳ пеш аз бастани шартнома мизоҷ худро сафед кардан мехоҳад. гӯё ризоияти ман бори вазнини бадкории дар пеш бударо кам месозад. ман мефаҳмам ки шумо чӣ мехоҳед. номашро гӯед? иброз доштам. аз зафташ номашро гуфтан намехостанд. бар ивазаш намуди зоҳирии дақиқашро баён кардан гирифтанд. вай бидъаткор, номи мусулмононро пас мезанад. қуффор, муқаддасотро таҳқир месозад. оворагард, на ин ки дарвеш. чун охирин калимаро шунидам, ба дастонам мурғат давид. фикрҳоям парешон шуд. одами гуногунро куштам. пиру ҷавон, зану мард. лек миёнашон ягон дарвеш, ягон парҳезкор набуд. ман қоидаҳои худро дорам. намехоҳам ғазаби худо ба сарам резад. ба ҳамааш нигоҳ накарда худо тарсам. аз афташ барои кори шумо ман одами номувофиқам. куштори дарвешҳо кори ман нест. ягон нафари дигарро ёбед. бо гуфтани ин суханҳо аз паси миз бархоста нияти рафтан намудам. леки яке аз онҳо дастамро дошта ба зори даромад. хоҳиш, як лаҳза биист. ҳаққи хизматат метавонад туро аз азоби виҷдон раҳонад. одатан ҳар қадар ҳақ мегирифта бошӣ ҳам мо онро дучанд мекунем. агар се чанд кунем чӣ? гӯён бовар доштам ки ба ин шарт розӣ намешавам. аммо хилофи тааҷҷуби ман
каме пас аз дудилагӣ розӣ шуданд. ман боз ба курсӣ нишастам. бо чунин пулҳо билохира метавон маҳри арӯсро пардохта оиладор шуд ва ҳаргиз оиди рӯзгузаронӣ набояд ташвиш кашид. аз боиси чунин пулҳо ҳатто дарвешро ҳам куштан мумкин. он замон аз куҷо медонистам ки дар ҳаёти худ хатои бузург содир намуда, тамоми ҳаёти минбаъдаам аз кори рухдода афсӯс мехӯрам. аз куҷо медонистам ки куштори дарвеш ин қадар душвор буда, ҳатто пас аз марг куҷое набошам, нигоҳи тезаш чун корд маро таъқиб хоҳад кард. аз замони ӯро дар ҳавлӣ кушта дар чоҳ ғарқ намудам. шалапоси обе ки интизор доштам шунида нашуд. ягон овоз нест. гӯё ба об наафтида, балки ба осмон рафта бошад. шабҳо маро даҳшат ором намегузошт. новобаста ба кадом об якчанд сония нигоҳ афканам, даҳшати сард маро фаро гирифта, нигоҳамро мегурезонам.